Tojikiston boboi dona ba ozodӣ баромад. O'zbekiston mavji navi koronavirus. Rossiya ҳузури низомии худро дар Тоҷикистон тақвият медиҳад. Дониёр Набиев 80 сола, ки дар охири соли 2020 бо иттиҳоми ифротгароӣ ба 7 соли зиндон маҳкум шуда буд, ба озодӣ баромад, менависад Радиои Озодӣ. Наздикони Набиев ба рӯзноманигорон гуфтанд, ки ӯ рӯзи 23 апрел аз колонияи Ваҳдат озод карда шуд ва ҳоло дар назди аҳли оилааш мебошад. ёдрас мекунем, ки мақомоти Тоҷикистон ин пирамардро дар гирифтан ва супурдани маблағ ба оилаҳои аъзоёни маҳкумшудагони ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ки дар қаламрави Тоҷикистон мамнӯъ аст, гунаҳкор донист. роҳбарияти рондашудаи ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон иттиҳомотро беасос номида, худи парвандаро дорои ангезаи сиёсӣ номиданд. боздошт ва зиндонӣ шудани Набиев боиси эътирози созмонҳои байналмилалии ҳуқуқи башар ва шаҳрвандони оддӣ ва ҳамовозии густарда дар шабакаҳои иҷтимоӣ шуд, ки дар он ашхоси бетафовут аз амали мақомот ба хашм омаданд. озодӣ ба бобои дона! озодӣ! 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 барои дастгирии маҳкумшуда флешмоб роҳ андозӣ шуд, ки дар он садҳо нафар аз ҷумла фаъоли ҳуқуқи башар Иззат Амон, ки аллакай дар Тоҷикистон дар ҳабс аст, ширкат варзиданд. садо баланд намекунад. як мусафиди 87 солара рӯзи 20 январ созмони байналмилалии ҳуқуқи башар Human Rights Watch аз вазъи саломатии Набиеви 80 сола, ки ба 7 соли зиндон маҳкум шудааст, изҳори нигаронӣ карданд ва аз мақомоти Тоҷикистон даъват карданд, ки ӯро фавран раҳоӣ кунанд. Дониёр Набиев барои хайрхоҳии худ маҳкум карда шуд. ӯ ба оилаҳои аъзоёни маҳкумшудаи ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ки ба кӯмак муҳтоҷ буданд, кӯмак карда, ба онҳо аз 15 то 30 доллар аз ҳисоби шахсияш кӯмак кард. гуфта шудааст дар изҳороти ҳомиёни ҳуқуқ. хеле дер хабар ёфтем аз оне ки як бародари мо ба хотири он ки нозирон қайд мекунанд, ки маҳз аксуламан ва эътирози оммавии аҳолии Тоҷикистон режимро маҷбур кард, ки амалҳои худро бознигарӣ кунад ва пирамарди хайрхоҳро раҳо кунад. tashqi hududda ishlab kelyapmiz, lekin birinchi 14 kunligimizda bizga aytilgan summani to'lagani yo'q. бори аввал дар тӯли муддати тӯлонӣ ҳолатҳои коронавирус дар аксари шаҳрҳои Ӯзбекистон ба қайд гирифта шуданд, менависад Кун.уз бо истинод ба хадамоти матбуотии Вазорати тандурустӣ. 24 апрели соли равон дар кишвар 348 нафар дорои коронавирус ошкор карда шуд. шумораи умумии ҳолатҳои ба қайд гирифта шуда 89027 нафар гардид. рӯзҳои гузашта дар шаҳри Тошканд коронавирус дар 182 нафар ба қайд гирифта шуд. дар Қароқалпоқистон 6, дар вилояти Андиҷон 5, вилояти Бухоро 1, дар вилояти Ҷиззах 9, дар вилояти Қашқадарё 4, дар вилояти Навоӣ 3, дар Намангон 6, дар вилояти Самарқанд 40 ва дар вилояти Сурхандарё 8 нафар ба қайд гирифта шуд. غیر از آن در ولایت سرداریا کووید 19 در 6 نفر، در ولایت فرغانه 3، در ولایت خوارزم 7 و در ولایت تاشکند 68 نفر آشکار کرده شد. جالبی دقت است که در ازبکستان بار اول در طول مدتی طولانی در تمام منطقه ها کرونا آشکار کرده شد. قبلا کووید 19 همه روزه در 10-12 منطقه کشور پیدا می شد. غیر از این در بعضی شهرها مقامات محلی مکتب بچگان و دانشجویان را به مدتی 2 هفته به کرانتین فرستادند و کودکستانها را برای کرانتین بستند. در تمام منطقه این یک نوعی بانگی آغاز موج نوی پهنشوی کرونا گردید. من از زنگ داده 20 مترdan aşağı maşına uçup durulmaz. Azgacha. 2 soat bo'ldi kelganimizga mana 2 soat bo'ldi. در جریان سفر وزیر دفاع روسیه سرگئی شویگو به دوشنبه روز 27 اپریل جانب روسیه پیشنهاد کرد که با تاجیکستان یک سیستم یگانه دفاع ضد هوایی تأسیس داده شود، می‌نویسد اینترفکس. پس از ملاقات با وزیر دفاع تاجیکستان شیرعلی میرزا، وزیر دفاع روسیه شویگو گفت که روسیه و تاجیکستان برای تشکیل سیستم مشترک دفاع ضد هوایی آمادگی می‌بینند. Чтобы повысить надежность охраны государственной границы в воздушном пространстве, подготовили проект соглашения о создании объединенной
региональной системы противовоздушной обороны Российской Федерации и Республики Таджикистан. шойгу инчунин изҳор дошт ки русия омода аст шумораи низомиёни тоҷикро ки дар донишгоҳҳои низомии русия таҳсил мекунанд афзоиш диҳад. вай инчунин гуфт ки дар манёврҳои стратегии ғарб 2021 интизори контингенти ҳарбии ҷумҳурӣ аст. Russia must end this military build-up in and around Ukraine. ёдрас мекунем ки ин ҳодисаҳо дар пасманзари муносибатҳои шадиди русия ва ғарб ба амал омада истоданд. дар воқеъ дар ҳоли ҳозир русия кӯшиш дорад нуфузи худро дар тамоми минтақа афзоиш дода ҳузури низомии худро дар кишварҳои осиёи марказӣ тақвият диҳад. ин чунин маъно дорад ки амнияти ҳарбии кишварро кишварҳои сеюм таъмин мекунанд ва ин барои ҳар як давлат аз нуқтаи назари соҳибихтиёрӣ бениҳоят хатарнок аст. таҳлилгарони сиёсӣ қайд мекунанд ки мақомоти тоҷикистон кайҳо боз на манфиатҳои халқҳои минтақа балки пеш аз ҳама ба ғаразҳои геополитикии русия хизмат мекунад. Регулярные совместные действия российского и таджикистанского войск и контингента